алейкум братима ай тарафои ватанат дуршиди ай модарат зиндагӣ кад маҷбурат меҳнати ҳалол қати кор ки хидометат баракат ай номи олдскул рекар салом ба тамбову москва салом ба санкт петербург салом ба ҳаматон раҳмати калом барои комментариҳои хубтон дастгиритон да гап нестай ғариб бачаҳои тоҷик адушир мачеринар гарда ки ҷои набошӣ ай ватан дурам ту бошӣ лек ба дил ту қариби ёзи ту гӯш дорӣ мара мумкин ту вратам ғариби мумкин ай ватан дурид се-чор моҳ гузаштай даи се-чор моҳ медонӣ чанд қа навигарӣ шида ғариби азоб нестай азо фикри сари хитай ай бисо фикр кунӣ рафикро дурунта мехӯрда ёд мекунӣ ту модарта ёд мекунӣ ватанта зиндагӣ маҷбур мекунад тоқа камбағал бачара ия ёдумарда саперники якумтай да гирдит бири душманай лек ногаҳон мебромадай тақдир мара репер качан азорора кад ғариб неки ма фаҳмидам набудай меҳри бародари чанд сад ҳазор пацано аю ҷа депорт шидан чанд сад ҳазори дигаша аю ҷа ово безор шидан чанд сад ҳазори дигаша мурдашона овардан чанд сад ҳазори дигаш ногаҳон ҳаму ҷа гум шидам даи аё дига чӣ мехостум неки дига чӣ шид блама чӣ ко кардам бояд ихе намешид ман намехостум ки тақдирам мара репер куна бля канала дастгирӣ кунен ҳамхере помеша бошӣ якай ҷавлона баха ҳама вақт зинда бошӣ кадоми мара гӯш дора гап нестай амада зинда бошен тоҷик бачо барори кор амада зиндагӣ поле чудесай зиндагӣ галавалом кадай зиндагӣ ама зиндагӣ ихча миёва и зиндагӣ медони ранги раҳои помира яллоҳ нигабонат боша кадоме ки ғарибай комментария дастилкай бидироен ҳамуда ба промокоди ҷавлон регистратсия кунен ҳамуда басай ҳамақа дастгирӣ ҳамурая назар кунед агар шумо да маъқул шид лайка ҳаёто наброред.